сураи Алақ яъне хунлахта дар Маккаи Мукаррама нозил шудааст ва аз 19 оят иборат аст. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ба номи Аллоҳи бахшояндаи меҳрубон. Иқро бисми роббикаллазии халақ. бихон эй паёмбар ба номи парвардигорат, он ки ҳама ҷаҳонро офаридааст. халақал инсана мин алақ. одамиро аз пораи хунбаста офаридааст. иқро ва роббукал акрам. бихон ва парвардигори ту арҷмандатарин аст. аллази аллама билқалам. аллоҳе ки ба воситаи қалам халқашро таълим дод. علم الإنسان ما لم يعلم. ба одамӣ он чиро ки намедонист биомӯхт ва аз торикиҳои ҷаҳл ба нури илм баровард. كلا إن الإنسان ليطغى. ҳаққо ки одамӣ аз худ мегузарад. أن رآه استغنى. ҳаргоҳе ки хештанро тавонгар бинад. إن إلى ربك الرجعى. ҳар оина бидонад ҳар як саркаш ки бозгашт ба сӯи парвардигори туст, пас ҳар як инсонро мувофиқи амалаш подошу ҷазо хоҳад дод. أرأيت الذي ينهى. эй паёмбар, оё дидаи он касро ки манъ мекунад? мурод аз касе ки манъ мекунад номи ӯ Абуҷаҳл аст. عبدا إذا صلى. бандаеро яъне Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалламро ки чун ба намоз истод. أرأيت إن كان على الهدى. оё дидаи эй манъкунанда, агар он мард яъне Муҳаммад бар роҳи ҳидоят мебуд, пас чӣ гуна ӯро боз медошт? أو أمر بالتقوى. ва ё ин ки ба тақво ва парҳезгорӣ фармон медод. أرأيت إن كذب وتولى. оё дидаи эй Муҳаммад, манъкунанда агар дурӯғ барорад ҳақро ва аз фармони Аллоҳ рӯй гардонад, оё аз азоби Аллоҳ наметарсад? ألم يعلم بأن الله يرى. оё магар надонистааст ки ҳар чиро ки мекунад Аллоҳ мебинад? аммо чунин нест, чуноне ки Абуҷаҳл мепиндорад. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. на, агар боз наистад, аз бадбахтиаш пешонаашро хоҳем кашид. ناصية كاذبة خاطئة. пешонаи дурӯғгӯи гунаҳгорро. فليدع ناديه. пас ёрони худро даъват кунад. سندع الزبانية. мо низ фариштагони маъмури дӯзахро садо мезанем. كلا لا تطعه واسجد واقترب. фармони ӯро қабул макун ки ҳаргиз ба ту бадӣ натавонад расонд ва саҷда кун ба Аллоҳ наздик шав. баъди хондани ин оят ҳатман бояд саҷда кард.